дар шаҳри Исфара бо баробари пухта расидани меваҳои шаҳдбор фаъолияти корхонаҳои консервабарорӣ низ тавсея ёфта, маҳсулот коркард, бандубаст ва захираву ба фурӯш гузошта мешавад. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Субҳи Ватан яке аз корхонаҳои муваффақ дар ин самт буда, дар раванди таъмини бозори дохилӣ ва тақвияти иқтидори содиротӣ саҳми муносиб мегузорад. айни ҳол дар ин ҷо истеҳсоли маҳсулоти ҷадид ва мавриди таваҷҷуҳи муштариён аз қабили ғӯраоб, барги ток ва мураббо аз чормағз бо маром идома дорад. бояд гуфт ки ин маҳсулоти аз лиҳози экологӣ тоза дар бозори дохил ва хориҷ талаботи зиёд дорад. маҳсулоти хушсифат дар ҳаҷм ва дизайни хоса бандубаст гардида, бо тамғаи истеҳсоли Тоҷикистон ба мизоҷон хоса харидорони хоҷагӣ пешкаш карда мешавад. Консерваи ғӯраи зардолу ва барги ток пурра маҳсулоти содиротӣ аст. бо дастуру ҳидоятҳои ҷаноби олии муҳтарам Имомалӣ Раҳмон, мана корхонаи мо 13 сол фаъолият дорад. бо дастури ҷаноби олӣ 3 сол аст ки мо барги ток, ғӯраоба ва мураббо аз чормағзро ба содирот тайёр карда истодаем. маҳсулотҳои мо аз ба зарфҳои шишагин бандубаст карда мешавад, ба ҳаҷми аз 200 грамма то зарфҳои 2 литра бандубаст карда мешавад. маҳсулотҳои мо асосан ба Россия, Қазоқистон, Олмон, Турсия, Амрико содирот карда мешавад. мавриди зикри хос аст ки дар корхона 40 намуди маҳсулот истеҳсол мегардад ва омӯзишгоҳҳои мӯътабари байналмилалӣ ба сифату таъми онҳо баҳои баланд доданд. айни замон ҳамаи сехҳои корхона ба мавсими нави коркарди маҳсулоти кишоварзӣ омода буда, рӯзҳои наздик дар он коркарди зардолу ва дигар меваҳои пешпаз оғоз мегардад. бо мақсади амалигардонии ин иқдоми нек ба миқдори зарурӣ зарфҳои ғунҷоишашон гуногун ва шакар захира карда шуда, бо як қатор хоҷагиҳои кишоварзии ҷумҳурӣ барои харидории меваю сабзавот аҳдномаҳо ба имзо расиданд. корхонаи мо соли гузашта зиёда аз 11 миллион маҳсулотро коркар карда ба давлатҳои Амрико, Россия, Олмон, Турсия, Қазоқистон маҳсулоти коркар кардашударо содирот кард. зиёда аз 9 миллион маҳсулоти мо содиротӣ мебошад. маъмурияти коргоҳ бо дарки амиқи аҳамияти сиёсати пешгирифтаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар боби таъмини рушди устувории иқтисодӣ, афзун намудани иқтидори содиротӣ бо роҳи коркарди ниҳоии ашёи хоми дар мамлакат истеҳсолшаванда ва истеҳсоли маҳсулоти ба рақобат тобовар, ташкили ҷойҳои нави корӣ ва амалӣ намудани ҳадафҳои иҷтимоӣ, баландбардории сатҳи зиндагии шаҳрвандон барои дар оянда боз ҳам васеъ намудани доираи фаъолият, зиёд намудани номгоҳи маҳсулоти истеҳсолшаванда ва воридотсозии дастгоҳу таҷҳизоти муосир тадбирҳои иловагӣ меандешад. таҷрибаи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Субҳи Ватан собит месозад ки шарти асосии пешбурди соҳаи коркарди маҳсулоти кишоварзӣ дар мамлакат ташаббускорӣ, омӯзиши талаботи бозор, меҳнати софдилона ва истеҳсоли маҳсулоти босифат мебошад.